من Давлатов Наҳтулло, ходими илмии муассисаи давлатӣ Осурхонаи таъриху кишваршиносии вилояти Хатлон ба номи Авестон мебошам. Яъне бузургтарин ёдгории ҷаҳонии давраи мубохтар ин ёдгории тахти сангин мебошад, ки ёдгории тахти сангин дар деҳаи тешектоши ноҳияи Қубузиён ҷой доштааст. Албатта ёдгории тахти сангин ба асрҳои 4 милод ва 3 милодӣ яъне арзи ҳастӣ кардааст. ин маъбад дар ризишгоҳи 4 дарё, ки дарёҳои Вахш, Панҷ, Кофарниён, як дарё ки аз тарафи Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ки он бо номи Кӯҳандиз ё Қундуз маълум аст, сохта шудааст. Ва инчунин барои он ин қасрро тахти сангин ном мебаранд, ки ҳамаи дару деворҳо, роҳраву устунҳои бузург ва тақсутунҳояш аз санг сохта шудааст. ва ҳангоми кофтуковҳои бостоншиносон маълум гардидааст, ки дар даруни ҳамин қаср мардум қурбониҳои зиёд мегузаронданд ва тамоми дороиву боигарии худро ки аз қабили тилло, нуқра ва дигар ҷавоҳироти қиматбаҳое ки занҳо ба бар мекарданд ба будҳои маъбад туҳфа мекарданд. Дар як қисмати худи ёдгории тахти сангин маъбадгоҳ яъне ибодатгоҳ мавҷуд, ки мардум рафта ибодат мекарданд ва тамоми боигарии худро ба ҳамин худоёни маъбад туҳфа мекарданд. ва инчунин ёдгории тахти сангин то замони мо ба харобазор табдил ёфтааст. таксутунҳое ки шумо мебинед аз макони ҷойгиршавии тахти сангин ба Осурхона ҳамчун як экспонат, ҳамчун як нигора оварда шудааст. ёдгории тахти сангин то замони мо ба харобазор табдил ёфтааст на шакли ҳузираи ёдгории тахти сангин. 12 ноябри соли 2021 ёдгории тахти бо қарори генералии конференсияи ЮНЕСКО 2500-солагии тахти сангинро тасдиқ намуд. асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон соли 2003 аз ин мавзеъи таърихӣ дидан карда ба ҳукумат низ дастур дода шуда то ҷиҳати барқарории ин ёдгорӣ иқдомоти лозим рӯи даст гирифта шавад. албатта 2500-солагии тахти сангин аз ҷониби ЮНЕСКО ба ҳамин феҳристи ҷашнвораҳо барои таълии соли 2022-2023 яъне ки ворид гардид ва тасдиқи 2500-солагии тахти сангин аз ҷониби ЮНЕСКО боз як иқдом дар роҳи шинохти миллати тоҷик мебошад. як гӯшаи Тоҷикистон обод ва ҳазорон сайёҳони ватанию хориҷӣ аз ин макон боздид хоҳанд намуд. аз ҷониби хеле дар нимаи дуюми асри 19 ки бисёр аз олимон дар ёдгории тахти сангин ки тадқиқот гузаронданд. яке аз олими англис як мебошад, ки тадқиқот гузарондааст. дар нимаи дуюми асри 19 бо заргони бухороӣ маҳсулоти фаровон, маҳсули фаровони ҳунармандонро ба Ҳиндустон барои фурӯш мебаранд. барои ба даст овардани фоида ва ки пасон Ҳиндустон ки дар он даврат ки мустамликаи Англия ба ҳисоб мерафт, ба ҳамин хотир бисёр аз тоҷирони машҳур англисҳо буданд, ки пасон аз ҷониби тоҷирони англис ки аз тангаҳои тиллоӣ аз худи ҳунармандони аз тоҷирони бухороӣ харидорӣ карда мешавад ва пасон ба музеи Британияи Кабир туҳфа карда мешавад. албатта зиёда аз 170 намуди нигораҳои қиматбаҳо ки аз тилло сохта буданд ва инчунин 1300 номгӯи нигораҳо аз худи ёдгории тахти сангин дарёфт намуданд. ва инчунин аз бисёр аз ҳунармандон бисёр аз ҳамин олатҳои худро аз худи тилло месохтанд. ҳатто ангуштарин, дастбона, аробачаи тиллогини шоҳ қайқубодшод дар осорхонаи Британияи Кабир маҳфуз мебошад, ки ҳазорон
миллионҳо ҳамин тамошобинон аз ҳамин осорхонаро ки тамошо мекунанд ва инчунин аз худи ёдгории тахти сангин бошад. дар натиҷаи гузарони кофтукофҳо 3000 пайкони найзаи оҳанӣ, 52 пайкони найзаи биринҷӣ ва корду шамшерҳои бохтарӣ дарёфт